баёни саргузашти дарвеши чорум. Эй дӯстон, зиҳоли мани зор бишнавед ва аз достони ин дили афгор бишнавед. ҳарчанд нест манзалату қадр бандаро, аммо кашидаам зибас озор бишнавед. бандаи шумо ки ба ин хирқаи фано дар хизмататон забондарозӣ мекунад, подшоҳзодаи вилояти чинам. аз шиддати ҷафои рӯзгор ва ситами амаки ғаддор аз мамлакати хеш бегона шуда гаштаам. падарам фармонфармои мулки чин буд. бисёрии аз фармондеҳон дар таҳти фармони ӯ буданд. вай ба ғайр аз ман фарзанде надошт. чун ҳақир ба 9-солагӣ расидам, падарам рахти зиндагонӣ баст ва дар вақти мурданаш ба бародари худ чунин васият кард: чун писари ман ҳанӯз тифл аст ва қобили подшоҳӣ нест, бояд ки ту валиаҳд ва кафили корҳои мамлакат бошӣ ва тарбият намуда назари шафқат аз ӯ боз надорӣ. вақте ки писарам калон шавад, духтари худро ба ӯ деҳ ва сиккаву хутбаро ба номи ӯ кун, худат ба гӯшаи фароғат бирав. чун пир шудӣ, ҳофиз аз майкада берун шав, мастиву тарабнокӣ дар аҳди шубоб авло. агар ҳамин тавр кунӣ, давлат аз дудмони мо берун наравад. баъд аз писари ман набераи ту ба тахт менишинад. бо ҳамин суханон қавлу шарт намуда, аксари хос ва аркони давлатро ба он муддао шоҳид гирифтанд. аммо баъд аз фавти падарам, амакам чун бар тахти салтанат қарор гирифт ва лаззати фармонфармоиро дарёфт, фармуд ки маро дар ҳарам нигоҳ доранд. ман то ба 14-солагӣ сивои даруни ҳарам ҷойеро надида, ба ҷуз нозанин духтарон ва тифлон бозие надоштам. чун шунида будам ки духтари амакам номзади ман аст, бо ҳамон дилхушӣ мекардам. муборак ном хизматгоре доштам. вай ғуломи сиёҳ буд ки дар хизмати падарам бисёр гашта, ба падарам мӯътамад ва ҳамрозе буд. ман дар он муддат агар гоҳе аҳли ҳарамро ғофил карда берун бароям, ба назди ӯ мерафтам. вай меҳрубонии зиёд карда, бо ҳасрат ба ман нигоҳ мекард ва мегирист. рӯзе дар ҳарам бо духтарон бозӣ мекардам ки канизе маро як торсакӣ зад. ман гирьякунон берун давидам. муборак чун маро гирьён дид, аз меҳр ба бар кашид ва сабаби гирьяро пурсид. ман воқеаро ба ӯ гуфтам. вай ҳам ба ҷои тасаллӣ маро боз як торсакӣ зад ва гуфт: худоё, ин тоқати мардӣ надорад, занаш гардон. эй хокат бар сар, мебоист ҳоло ту соҳиби тахту тоҷ бошӣ ва олам зери нигини ту бошад, аммо ту гирья мекунӣ ки канизон маро задаанд. гуфтам: гуноҳи ман чист? ман то ҳол сивои канизон бо касе ихтилот накардаам ва ҳеҷ чизро намедонам. ӯ гуфт: биё, туро ба назди амакат мебарам, то бидонад ки ту бузург шудаӣ ва лоиқи тоҷу тахт ҳастӣ. акнун бояд ҳаққи туро таслим кунад. гуфтам: кадом ҳақ? гуфт: номзад ва мансаб. ман хушнуд шудам. ҳамроҳи муборак ба боргоҳи амакам рафтем. чун амакам маро дид, ба истиқбол давид ва ба бар кашид. ҷабинамро бусида ба паҳлӯи худ нишонид. баъд аз муборак пурсид ки фарзандам ба чӣ сабаб ташвиш кашида ин ҷо омадааст. муборак баъд аз дуо ва салом гуфт ки бо арз ва илтимос омадааст, яъне
номзадии худро мехоҳад, гуфта сухани ӯро амакам бурид. Ин муборак аст, мунаҷҷимбоширо ҷеғ занед. Дар ҳол мунаҷҷимбошӣ омад. Амакам пурсид, ки дар ин чанд ҳазор сол кадом сол хуб аст? мехоҳам, ки фарзандамро домод кунам. мунаҷҷим баъд аз гирифтани иртифоъ ва фикри бисёр гуфт: дар ин 2-3 ҳазор сол қамар дар ақраб аст, аторуд дар хонаи зуҳал. агар иродаи кори хайр дошта бошед, баъд аз 4990 сол рӯзи нек ва соати хеле некӯ мерасад. амакам гуфт: муборак, шунидӣ? акнун фарзандамро ба ҳарам фирист, то иншоаллоҳ соати некро ихтиёр кунам ва амонат ба ӯ гузорам. муборак бархосту подшоҳро дуо гуфт. ҳамроҳ берун баромадем ва баъд аз 2 рӯзи дигар аз ҳарам берун баромада ба пеши муборак рафтам. чун назараш ба ман расид, зор зор мегирист. аз ин кори вай ба дили ман шак пайдо шуд. аз ӯ пурсидам, ки чаро маро дида дарҳол гиристӣ? гуфт: балогардонат шавам, кош ки гардани муборак мешикаст ва туро назди ин золим намебурд. гуфтам: чӣ шудааст? ӯ гуфт: вақте ки туро ба боргоҳ бурдам, умаро туро қобил диданд ва хушҳол гардиданд ва дар ҳол миёни онҳо гапу гапча афтод. онҳо ба забони ҳол гуфтанд, ки ана подшоҳи ҳақиқӣ бузург шудааст. имрӯз ё фардост, ки ҳақ ба марказ қарор хоҳад гирифт. амакат ҳам аз дидани ту ғамнок ва аз умаро хавфнок гардид. ҳоло салоҳи давлат ва маслиҳати вақтро дар он дидааст, ки туро нобуд созад ва роҳи фитнаву фасодро бандад. дирӯз маро ба хилват ҷеғ зада ба ман ваъдаи зару мол ва баландии ҷоҳу мартаба дод ва фармуд, ки туро нест кунам. ман ҳайрон шудам, намедонам, ки чӣ кор кунам. ман то зиндаам намегузорам, ки ба ту зараре расад, аммо бадон сабаб андеша мекунам, ки мабодо ба худи ман балое оранд ва баъд аз он туро зоеъ кунанд. ин фитнаро ман хезондаам, зеро ки агар ман туро ба боргоҳи ин золим намебурдам ва изҳори ин муқаддима намекардем, шояд ин ирода ба хотири ӯ намерасид. чун хабари куштан шунидам, тамаъ аз зиндагӣ буридам ва домони муборакро ба даст печидам ва нолида гуфтам: ту маро аз ғарқоби бало ба соҳили наҷот нарасонӣ, даст аз домани ту бар намедорам. боре чун муборак нолаву беқарории маро дид, гуфт: ғам махӯр, фикре ба хотирам расид, ки ба он васила дафъи он балоро кардан мумкин аст. гуфтам: он кадом фикр аст? ӯ гуфт: биё ба ту мегӯям. бо ӯ ба иморате, ки падарам дар он ҷо дафина гузошта буд, рафтам. чун дохили иморат шудаем, тахту ҷойгоҳи падарамро дида беш аз пеш гирья гулӯгирам шуд. маро муборак таскин медод. бо ишораи муборак ду каса тахти падарро аз ҷо бардошта фаршро ғун доштем. баъд қадре заминро кандем, ки як дар пайдо шуд. муборак аз кисааш калид бароварда қуфли он дарро кушод ва дарро боз кард. дар он ҷо чанд поя зина буд. муборак аз он зинаҳо поён фуромада маро ҳам таклиф намуд. дар аввал ба дил гуфтам, ки сиёҳ макр кардааст ва мехоҳад, ки дар ин ҷо кори туро тамом кунад. аммо
чӣ илоҷ маҷбур шуда ба поён фаромадам. дар он ҷо 40 суфа ба назар расид, ки сабсафед буданд. дар ҳар суфа як хуми хисравонӣ бо занҷирҳои тилло банд карда гузошта шуда буданд. бар сари ҳар як хум хишти тиллое ва дар он ҳайкали маймуни забарчадин нишастааст. танҳо як хум бемаймун буд. ҳамаи он хумҳо пур аз тилло буданд. дар миёни суфаҳо як ҳавзи калони пур аз ҷавоҳир буд. гуфтам: аз дидани онҳо чӣ мешавад? ба ман чӣ фоида дорад? гирам 100 чандин дошта бошам, аз ман мусибатро дафъ карда наметавонам. сиришк аз рухам пок кардам, чӣ ҳосил? илоҷе бикун, ки аз дилам хун наояд. ӯ гуфт: эй фалонӣ, ин ганҷи ниҳонӣ ҳикояте дорад. мақсад аз нишон додани ин маймунҳо ғаразе ҳаст. гуфтам: чӣ ғараз? ӯ гуфт: кайфияти ин маймунҳо он аст, ки падарат дар аввали ҷавонӣ бо Малик Содиқ, шоҳи ҷинҳо, алоқа ва дӯстӣ дошт. сабаби ин дӯстӣ ба ман маълум нашуда монд. падарат ҳар сол аз атриёт ва хӯроквориҳо ҳадия гирифта ба он мулк мебурд. чанд рӯз дар назди ӯ мешуд ва дар вақти бозгашт Малик Содиқ ба ӯ як маймуни забарҷад медод. онро падарат оварда дар ин макон мегузошт. муддате буд, ки маро ҳам бо худ мебурд. навбате аз ӯ пурсидам, ки соҳибо, ҳар бор ба Малик Содиқ маблағи зиёд тӯҳфа ва ҳадия мебаред, ба ҷояш фақат як маймуни беҷон мегиред. аз ин ба шумо чӣ фоида? падарат табассум намуда гуфт: ба касе ин сирро магӯ. ҳар як маймуни забарҷадро 1000 нафар ҷин дар таҳти фармон аст. аммо бинобар гуфтаи Малик Содиқ, то 40 маймун тамом нашавад, ҷинҳои маймунҳо коре карда наметавонанд. ҳанӯз 1 сол ба вақти ваъда монда буд, ки падарат вафот кард. алҳол ба хотири ман мерасад, ки туро ба назди Малик Содиқ барам ва чӣ гунагии аҳволро баён кунам. шояд барои хотири падарат он як маймуни боқимондаро ба ту бахшад. ба ин роҳ ту метавонӣ мулки меросӣ ва амонати худро соҳиб шавӣ. агар ин мақсад муяссар нашавад ҳам, боре аз кушта шудан халос мешавем. гуфтам: ихтиёр ба туст. ба ҳар тариқ ки тавонӣ бикӯш ва аз ҳақ чашм напӯш. муборак маро ҳарам фиристода, худаш ба тайёр кардани тӯҳфаҳо ва ҳадияҳо машғул гашт. баъд аз тайёр кардани чизҳо, дар хилват бо амакам машварат кардааст, ки агар савобдиди подшоҳ бошад, ба азми сайру шикор ин писарро ба саҳро барам, дар ҷое бикушам, ки касе хабардор нагардад. амакам ин фикрро писандид. муборак маро бо тӯҳфаҳои мазкур аз шаҳр берун баровард. шаҳриёро, мо 2 аспро зину лаҷом карда, то муддати 1 моҳ ба тарафи шарқии вилояти Чин роҳ паймудем. аз хавфи душман дар ҳеҷ ҷо наёсудем. шабе дар аснои роҳ ба тале расидем. чун ба болои тал баромадем, дар он тараф марғзоре ва чамане дидам, ки сабзу хуррам буд. аз атои гулу райҳон ва сумбулу нозбӯ кӯҳу дашт муаттар буд. дар он ҷо ғулғулае ба гӯш расид ва он ҷо аз нури шамъ ва фонус монанди рӯз равшан шуд. гуфтам:
эй муборак, ин ҷоро чӣ ном аст ва ин чӣ ғулғулаи ом аст? муборак аз асп фаромада гуфт: шукр ки бахти баландат ёрат шуд ва ба мақсад расидем. ин лашкари ҷинҳост ва боргоҳи малик Содиқ дар ин ҷост. гуфтам: ман ба ғайр аз нури чароғ чизе намебинам. муборак дарҳол аз кисааш сурмае бароварда ба чашми ман кашид ва ман ин дафъа нигоҳ карда халқи бисёреро дидам, ки ҳама хушрӯй ва сияҳмӯй буданд, аммо поҳои онҳо монанди пойҳои гӯсфандон сумшикофта буд. чун ба миёни онҳо рафта даромадем, онҳо муборакро шинохтанд ва бо ӯ ба ҳазл ва шӯхӣ машғул шуданд. мо ба онҳо аҳамият надода мерафтем, то ки ба ҳавлии боргоҳи малик Содиқ расидем. боргоҳ бо ҳама зебу зинат ороста, ба ҳар гӯша кату авранг ва курсиҳо гузошта шуда, умаро, вузаро ва уламои ҷинҳо бар онҳо нишаста буданд. дар пешгоҳ тахти пурзебу зинате монда шуда, дар он малик Содиқ ба сар тоҷ гузошта такя зада буд. ман пеш рафтам ва аз тариқи ихлос дуо гуфтам. малик Содиқ меҳрубонӣ карда ба нишастан амр фармуд. барои ман шарбат ва таом оварданд. баъди хӯрок малик Содиқ муборакро пеш талабида, аз чӣ гунагии авзои ман пурсид. муборак саргузашти маро гуфта дод. чаро шоҳзода ба дидани ман намеояд? гуфта пурсид малик Содиқ. муборак гуфт: давлат бо давом бод. чун ҷоҳил буд ва худро қобили хизмат намедонист, бинобар он ба мусаддаи авқоти фархундасои бандагони малик намегардид. чун ба ҳадди балоғат расид ва филҷумла неку бадро фарқ карда метавонистагӣ шуд, ба хизмат шитофт. ҳоло орзу дорад, ки монанди падари худ дар қатори чокарон ба ҳисоб равад ва ҳазрати малик назари отифат ва шафқат аз ӯ боз надорад. аз барои хотири падараш аз ҷумлаи бандагони боихлос шуморад ва инъоме ки ба падараш муқаррар шуда буд, ба ӯ низ муқаррар шавад, яъне маймуни чилуми забарҷадро ба ӯ бахшед. зеро ки ӯ ҳоло корафтода, мазлум ва бекас аст. амаки золим ба ӯ он қадар ситам раво медорад, ки ҳатто ба зиндагии ӯ розӣ нест. чӣ ҷои он аст, ки тоҷу тахтро ба ӯ диҳад? малик Содиқ баъд аз андак тафаккур гуфт: муборак, мо дар бораи ӯ кӯтоҳӣ намекунем. чӣ ёрӣ ва мададгоре ки лозим бошад ба ҷо меорем. аммо ноозмударо натвон сарварӣ дод. ту магӯй, ки вай подшоҳзода аст, зеро ҳар як фарди инсон, чӣ тавре ки гуногунранг ва гуншакланд, ҳамон тавр ҳам гуногунтаб ва гуногунсират мебошанд. дар ин шаке нест. ба ғайр аз ин, нобурда ранҷ ганҷ муяссар намешавад. ҷон бародар, мо ба падари ин писар беҳуда шафқат накарда будем. ӯ борҳо ҳаққи хизмати шоиста бар мо собит карда буд. аммо чун ҳаққи ӯ бар гардани мо мондааст ва имрӯз фарзанди ӯ ба назди мо омадааст ва илова бар он ӯ ситам дидааст, мо ба як имтиҳон ҳар чӣ хоҳад ба ӯ бо зиёда меҳрубонӣ медиҳем. лекин шарт ҳамин, ки ҳар чӣ фармоем ба ҳаққи мо хиёнат накунад ва ба ростӣ ва дурустӣ ба итмом расонад.
ман аз ин сухан хушдил шудам ва надонистам ки бало ба сарам хоҳад омад. чун аз маҷлис берун шудем, барои мо меҳмондорие муайян карданд, ки вай маро хеле эҳтиром мекард. шаби дигар чун ба маҷлис рафтем, муборак илтимос кард ки хизматро бигӯяд. малик содиқ гуфт: муборак, ман гумон мекунам ки ӯ хизматро бехиёнат ба анҷом намерасонад. муборак гуфт: ин тавр нест. агар малик шафқат карда хизматеро ки лоиқ донад ба ӯ фармояд, мувофиқи дилхоҳ ба итмом мерасонад. малик худаш бигӯяд гуфт ва ба ман нигоҳ карда шарти бехиёнатиро ба миён монд. ман ангушти қабул бар дида гузоштам ва ӯ гуфт: эй писар, ҳанӯз ҷоҳил ҳастӣ. бо худ андеша кун, мабодо ки дар охир ба балое афтӣ ки ба ҳеҷ ваҷҳ халос шуда натавонӣ ва дардат бедармон шавад. гуфтам: агар шафқати малик бошад, ҳар чӣ ки фармоед ба ҷон мекушам. гуфт: фардо фикр карда бин, шаби оянда ба ту мегӯям. шаби дигар вақте ки мо ҳозир шудем, малик фармуд ки хазинадорро ҷеғ зананд. хазинадор ҳозир шуд. малик ба ӯ гуфт ки фалон сандуқчаро ҳозир кун. хазинадор он сандуқчаро зуд ҳозир кард. малик сандуқчаро кушода аз он ҷо тумори коғазе баровард ва маро пеш талабида ба дасти ман супурд ва гуфт: он чӣ ки дар ин коғаз нақш ёфтааст, монандашро аз ҷинси одамӣ мехоҳам. ту бояд чашму дасту дили худро нигоҳ дошта ба роҳи хиёнат ва норостӣ наравӣ ва ин сирро ба ҳеҷ кас нагӯӣ ва он духтарро пеши ман оварӣ ва бидон ки баъд аз итмоми ин хизмат ба шарти мазкур чашмдошти туро бо зиёда ба ту медиҳам, вагарна ҳар чӣ бинӣ аз худ бинӣ. ман туморро кушодам, чизеро дидам ки кош ҳаргиз намедидам.